ассалому алайкум бинандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо мавзӯи маҳорат, яъне сайқал додани маҳорат, анамун бозам сайқал додани ҳаракати дастон, дасти рост ва дасти чап. биёед шурӯъ мекунем аз ангуштзарб. хеле ки дар ангуштзарб хеле имкониятҳои зиёд аст. барои ҳамин ман як ангуштзарбро барои шумо нишон медиҳам. ин ба шумо аллакай ин шинос аст. ин ангуштзарби ҳамин се зарба. якчанд ҳолатҳо кати 4 борӣ менамозам. яъне мо метавонем ҳар гуна ҳолатҳоро истифода бурда, аз ҳамун баланду пасти оҳанг ба аҳамият дода, мо метавонем аз ин ҳолатҳо истифода бурда навохта бошем. ва дар ҷараёни навохтани ҳамин се зарба бо баъзан чапзарҳо, чапзарб яъне чапазарб мегӯянд, чапзарбҳо маълум аст. инам ба шумо нишон медиҳам. масалан ҳамон аз равиши оҳанг мо метавонем дар баъзе ҷоҳо аз ин чапзарҳоям истифода бурда бошем. ва боз як чида бо ҳамроҳии чидарез се зарба менавозам. инам шумо аллакай медонед. дар ин ҷо ман бо се ангушт навохта истодам. ё бо се ангушти поён якҷоя, баъд бо ин ҳамроҳи ду ангушт. албатта фарқаш калон аст. барои рушд додани ин ангуштзарбҳо бояд чӣ кор кард? бояд ҳаракати дастон ва ҳаракати ангуштонро бояд мо сайқал диҳем. барои ин махсус машқҳо ҳаст. до қадри имкон ба шумо нишон медиҳам. ҳамин аввал чидазарб бояд алоҳидагӣ тоза бирояд. ё бо ин ангушт метавонем, бо се ангушт. ҳар як зарб бояд пурра садо диҳад. ва дар ин ҳолат мо метавонем чидарез ва беғайр аз ангуштон бо ҳаракати аз ин қисмати даст хеле муҳим мебошад. барои ҳамин барои ин мана резҳои се нави резҳо дорем. яъне рези як ангушта, рези ду ангушта бо чидарез. аз ин резҳо мо истифода бурда мо метавонем 5-10 дақиқа истода фақат рез машқ кунем. ё набошад бо ду ангушта. ё бо ина ҳамроҳ кардан мумкин. ё ин. албатта ин алоҳидагӣ ҳар як ин машқи мо барои сайқал додани ҳам ангуштон ҳам дастон ин хеле аҳамияти калон дорад ва хеле фоидаовар мебошад барои техникаи иҷрокунандагӣ. техникаи иҷрои дутор ин хеле
зарур мебошад. Дигар ангуштзарбҳое мо метавонем анамин гуна ҳолатҳое истифода барем ва машқҳо истифода барем. биёед гузарем ба ҳаракати дасти чап. дар дасти чап чӣ гуна тобишҳои мусиқӣ, яъне ҳамин нозикиҳо вуҷуд дорад ва ин нозикиҳои мо чӣ гуна бояд машқ кунем. одатан анамин ангушт ҳама вақт дар сими дуюм ҳаракат мекунад. ҳамина фаъолияташа бояд хуб кардан дар кор. Яъне дар инҷо ҳам пардаи муайянро ин пахш мекунад ва вақте ки ҳолате ки мо мебардорем як садои дигар ҳамроҳ мешавад. яъне баъзан ҳолат ман ин ангуштам истифода мебарам, чунки дар ҳолати ин ҳолатам мо бисёр вақт истифода мебарем. Дар аз ҷӯр вобастагӣ дорад. Ман гуфтагӯӣ будам дар ҳолатҳои дасти чап, дарсҳои пешина ман дар бораи ин нақл карда будам. Ва дар тори аввал бошад мо метавонем чӣ гуна нозикиҳо ҳаст. Масалан гирем худи як нота, як пардаро мо истифода барем, садояш ҳаст. барои садо мо камтар бояд кор кунем, бо эҳсосот дарк кунем, яъне ҳамон вибратсия мегӯяд. ҳамин чиза истифода бурда тавонистан дар кор ҳар як ангушти мо. яъне чӣ гуна ин ҳолати худаш, яъне мо истифода мебарем ҳамин нозикия. ё набошад бо ин ангушт. яъне анамин ҳаракатро мо бояд сайқал диҳем. махсусан дар мусиқии классикӣ, мусиқии шашмақом оҳангҳои хеле ором навохта мешавад. дар баробари бо эҳсосот навохтани ангуштзарбон ҳаракати дасти рост, яъне анамин нолаҳо хеле муҳим мебошад. устодо мегуфтанд ки ин мисли ин забон аст гап мезанад, ин дасти чап дил аст, яъне бо дил дар инҷо бояд эҳсос карда бошад инсон. як машқи дигар бо дар дасти чап ин ҳамон фаршлак аз пардаи масалан асоси поён ба истифода бурда мешавад ва болоба. яъне поёнба чӣ гуна аст? ин дар ним тон буд ё як тон метавонем. ва баръакс мо метавонем пардаи асоси агар фадиз бошад ба боло, ним тон ба боло, ё як барои як тон, яъне ин ҳаракатҳо, ин машқҳо барои сайқал додани ангуштони махсус дасти чап хеле муҳим аст. ва дар
дохили ҳамин оҳангҳои миллии мо анами хел тобишҳои мусиқӣ ҳаст ки мо алоҳидагӣ бозам дар вақти навохтани ҳар як оҳанг бозам эҳсос мекунем ва ҳар як минтақа анамин хел бо тобишҳои мусиқии худ аз ҳамдигар фарқ мекунад ва нолаҳо камтар аз ҳамдигар фарқ мекунад. дар мусиқии шашмақом ин гуна тобишҳои мусиқӣ бисёртар дида мешавад. албатта ман нишон дода будам боз як машқи дигара пеш мисли тамбур, яъне қариб ним тон бардоштан. инам хеле муҳим мебошад. инам ҳар як пардаба бояд машқ кард. дар инҷо ман ба поён сима яъне сус карда истодам. аз ҳамин тони худаш камтар поён шуда истодааст. биёед як оҳангро, яъне оҳанги мушкилоти кӯҳистон аз сабти устод муҳаммадҷон мӯъминов омӯхта будам, ба шумо нишон медиҳам бо чанд намудҳо ва чанд намудҳои ҳамон ангуштзарбҳо ба шумо нишон медиҳам. бубинед, дар инҷо як қисмати мусиқиро ман чанд ангуштзарбҳои дутор аз имкониятҳои ҳамин дутор ва ангуштзарбҳои дутор истифода бурда ба шумо навохтам. яъне дар инҷо бо се ангуштам навохтам. дар аввал бо се ангушти поён бо се ангушти боло. чида зарб, яъне чида рез, яъне илова кардам.
яъне дар инҷо ҳаракати ангуштон аст ва ҳаракати даст. ангуштон чӣ гуна аст? Яъне бо даст метавонем бо ин қисмати даст масалан бо вақте ки чӣ дар рез илова мешавад, мо ҳаракати ангуштонро мегузарем. Яъне ҳарду ҳам ҳаракати ангушт ва даст бояд хеле сайқал бояд ёбад. Барои мутриби касбӣ шудан албатта ҳар рӯза машқ ин лозим аст ва дар машқ бояд дуруст машқ кард. Аз ҳамин гуна нозикиҳо, аз ҳамин гуна тобишҳои мусиқӣ бо вақти муайян ҳар рӯз бояд ҳар як мутриб агар машқ кунад, албатта ин барои рушди ин ҳунари худ хеле саҳми хуб мегузорад. Вақти мо ба охир расида истодааст. Ба хотири ҳамин дар дарси оянда бо шумо гуфтанӣ ҳастам дар бораи мавзӯи санъати дуторнавозӣ, яъне имрӯза муосир гап зада бошем ва анамин хел тобишҳои мусиқӣ нав ба нав мо чӣ гуна ҳосил кардем, чӣ гуна пайдо кардем, дар бораи ин мавзӯъ бо шумоён суҳбат мекунем. Хайр, бинандагони азиз, то дарси оянда сиҳату саломат бошед.